аз ҳисоби сокинони вилояти Суғд ки вурудашон ба Қаламрави Федератсияи Россия муваққатан манъ карда шудааст, табиқи маълумоти оморӣ 1080 нафарро ташкил медиҳад, ки аз ин шумора 109 нафар зан ва 971 нафари дигарро мардон ташкил медиҳанд. Ин гурӯҳи ихроҷшудагон бо сабабҳои вайрон намудани талабот ва саривақт ҳуҷҷатгузорӣ накардан ба моҳлати муайян аз ҳудуди Федератсияи Россия берун карда шуданд. аз рӯи маълумоте ки мо гирифтем аз ҷониби вазорат ва беруншудагон ҳамагӣ 1080 нафар мебошад. мардҳо аз инҳо 971 нафар, занҳо 109 нафар дар шашмоҳаи ҳозира қарор доранд. нисбат ба соли гузашта 524 нафар кам шудааст. соли гузашта 1604 нафар. дар умум давоми 6 моҳи аз ҷумла шаҳрвандони берунгардида шуда аз воридшавиашон ба Қаламрави Федератсияи Русия муваққатан манъ гардида ба 69 нафар касбомӯзӣ фаро гирифта шуда ба 165 нафарашон машварати касбӣ гирифтаанд. дар ин радиф 43 нафар ба ҷои кори доимӣ таъмин гардидаанд. мувофиқи маълумоти аз ҷониби бахши хадамоти муҳоҷират дар фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд ва истгоҳи роҳи оҳан пешниҳод шуда, дар давоми нимсолаи аввали соли 2022 аз ҳисоби сокинони вилояти Суғд ҳамагӣ 98142 нафар ба хориҷи кишвар сафар карданд. аз шумораи умумии сафаркардагон 89108 нафарашон барои кор ба Федератсияи Россия рафтанд. дар давоми моҳи январи июли соли 2022 аз ҳисоби сокинони вилояти Суғд ҳамагӣ 98142 нафар ба хориҷа сафар карданд. занҳо 27401 нафар, мардҳо 70741 нафар. аз ҷумла онҳо 89108 нафарашонро муҳоҷират меҳнатӣ ташкил медиҳад. занҳо 24764 нафар, мардҳо 64344 нафар. ҳамзамон бо дигар мақсадҳои Қаламрав вилоятро 9034 нафар тарк намуда, занҳо 2637 нафар, мардҳо 6397 нафар. сардори раёсати хадамоти муҳоҷирати вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ дар вилояти Суғд гуфт, дар давраи ҳисоботӣ сафарбаркунии аҳолӣ ба мавзеъҳои бехавф табқи қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва қарори раиси вилояти Суғд дар бораи нақшаи миёнамуҳлати муташаккилона кӯчондани муҳоҷирони экологӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар солҳои 2021-2023 амалӣ мегардад. табқи қарори мазкур соли 2022 бояд 60 оилаи муҳоҷирони экологӣ аз ноҳияҳои кӯҳистони Мастчоҳ, Панҷакент, Деваштич ва Ашт ба минтақаҳои бехавф кӯчонда шаванд. соли 2022 бояд 60 оилаи муҳоҷирони экологӣ аз ноҳияи кӯҳистони Мастчоҳ ба ноҳияи Зафаробод 35 оила, Панҷакент 10 оила, Деваштит 8 оила ва Ашт 7 оилаи аз минтақаҳои хавфнок ба мавзеи бехавф кӯчонида мешавад. айни замон ба дар ҷамъбастӣ бо шӯъбаи бахшҳо хадамоти муҳоҷират дар вилоят ва шаҳру ноҳияҳо ҷиҳати саривақт ба қитъаи замин назди ҳавлигӣ таъмин намудани муҳоҷирони чораҷӯӣ намуда, вобаста ба иҷрои масъалаҳои мазкур мактуб аз ҷониби муовини раиси вилоят ба унвони шаҳру ноҳияҳо болозикр ирсол гардид. дар натиҷаи 60 оилаи муҳоҷирони экологӣ шаҳру ноҳияҳо вилоят 28 оила бо қитъаи замин назди ҳавлигӣ таъмин гардидаанд, ки ин 60% иҷрои нақшаи солонаро ташкил медиҳад. лозим ба зикр аст ки дар давраи ҳисоботӣ зимни гузарондани санҷишҳои назоратӣ ва рейдҳо аз ҷониби шаҳрвандони хориҷӣ ду ҳолати роҳ додан ба ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ дар вилояти Суғд ошкор гардидааст, ки онҳо шаҳрвандони Федератсияи Россия ва ҷумҳурии Молдова мебошанд. нисбати онҳо бо моддаҳои 138 қисми 3 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаҳои ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дода шудааст.